دوستان عزیز، همین حدودهایی که اوزی میبینید این منطقه اونورمک است. گپ است که طرفخانه تیمور ملیک سوخته شده است. اوزی ما رفته میبینیم. غالبا همین автомашини آتش نشانی همون تیمور ملیک رفته شده است. واقعا طرفخانه تیمور ملیک میسوزد. خیلی آتش بلند است. حدالامکان курсиҳои наҷот дода истодаанд. ҳадалимкон наҷот дода истодаанд. одамон ҷамъ омадагӣ ҳастанд, то ки ҳамин манзараи бисёр ҳам ҳузнангез ва даҳшатоварро тамошо кунанд. раиёсати хадамоти давлати оташнишонӣ автомобилҳо омода истодаанд, лекин ба фикрам аллакай наҷот дода намешавад, чунки хеле дер шудааст. азбаски ҳамин теймур малик бештар аз маводҳои пластикӣ ба фикрам сохта шуда буд. мо вақте меомадаем мушоҳида мекардем, шояд агар ҳамин маводҳо зиёд бошад, агар шояд ҳамин сабаби бисёр тез сохта рафтанаш бошад. хуб, сабабаша бо мутахассисон албатта мегӯянд рӯзҳои наздик, лекин аллакай аз ин тарафхона аллакай ному нишона меёбад. фақат оҳангҳо боқӣ мемонад. достанон мошини дигар, мошини дигар ки об мебурад. ҳатто аз ноҳи бобоҷон ғафуров ҳам барои кӯмак омаданд.